Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тинҷа, хубе, саломатиё хубе? О, раҳат омадеста будум, гӯш доштум, бисёр суханои хуб. Рост мегӯен, охи. Бале. Мо ина дар таҷриба ҳар рӯз мебинем, ки бачаҳо сифлис мешаванд, ВИЧ мешаванд. Бисёр ай дар байни мардуми худмон, ҳатто духтарое ҳастанд дар ҳамин Люблино, аз ҳамин хабар доред. Баъзе квартираҳода, гуфтиу гапҳо, чӣ корое мекунанд. Бале, бале. Барои ҳамин ӯ касалое ҳастанд, ки табобат намешавад бо. Бале, ман як духтара пеш гапат, баъд баъд давш гап бизан. Як духтарака медонам, вақте бадбахта, худо ҳидоят шан, қачи во мехӯрам, касал аст, мега ки панҷ бачаҳо, мега ки мана қабида касал кардан, ман пеши худам шарт гузоштагим, то 1000 каса бояд касали сифлис кунам, тоҷик. Бале, ҳаст. ВИЧ ҳам ҳамихе ВИЧ шудагиай, ҳатто як духтарака қапидан, сифлис буромадагӣ аст, первичный серопозитивный сифлис. Ана вақтш додиян, 14 рӯз. Пеш чӣ хел буд? Мебурдан, табобат мекардан. Ҳозир вақт метиҳанд, мегӯянд, ки бояд бурой, бурай, халос. Чанд бачи дигае заразить карай. Мегӯм: охи, чӣ ба итари кардӣ? Ту бояд мерафтӣ, табобат мекардӣ. Дар иҷа тура ҳеҷ ка табобат намекунад, яъне зуруд намераса 40-50 ҳазоре, ки гуфтиу гапо, ки туя хоб кунанд, табобат кунанд. Табобати сифлис 28 рӯзай. Пеш мекардан ками кам 21 рӯз, ҳозир 28 рӯзай. Кӣ мекунад тура? Кӣ ба гардан мегира? Мега: мара кадан ку. Ана ақида раби, биё бугӣ. Не, ки ая ҷиҳату духтарам рост мега. Ҳамин бачаҳо рафта, гуфтиу гапо, одамои зинокор ӯра кадан, сифлис кадан. Бо ӯ қасаб бо мегӯянд ку, як зан метавонад, ки, гуфтиу гапо, ки садҳо касоя касал кунад, ғайри сифлис, гонорея, микоплазма, хламидия. Баъд бачаҳо зан мегиранд, зануш бечора бача мепартояд, худаш мега: не, ман созум. Ҳазор раҳмат. Оилаҳо вайрон шуда рафтан мегира. Барои ҳамин ана бисёр, гуфтиу гапо, ки суханои хуб. Мо намехоҳем ҳамин тоҷики мо касал шавад, ин мо намехоҳем. Оли мана як хело мегӯянд ку, гуфтиу гапо, ки э, доктор, ана мерем, мо сум расход мекунем. Ман мегӯям: бародари азиз, ҳамин специальности ман венерология, бемориҳои роҳҳои алоқаи ҷинсӣ. Ту як фикр ку, куҷо рафтестӣ, барои чӣ рафтестӣ? Ина хеле чизош ҳаст. Мо ҳам се камҷа гуфтем, аз таҷрибаи худму, аз ҳаррӯза вохӯрии худму мегам: брат, зи таҷрибаи рӯзгор баҳра бигӣ. Ман лазиме гуфтастем, бачаҳо, эҳтиёт бошед. Ҳамин дискотекае, ки дар пеш корхонаамон болотара, медуниш, ҳар шаб бачаҳои ёш баъди вай соат 4-5 ҳар кадомаш комната снимать кунӣ. Ман яду бор попытка Да ёдат ҳаст, ба фикрам, як тоҷика айрӯи як таре дусе каса кор зада буданд, зимистони соли гузашта буд. Ин ҳамо дискотека. Барои чӣ? Барои ки, гуфтуга, айрӯи як духтар ҷанг, ӯ духтара ким ки гирифта бурда, ана ё бо монди, бо ҷанг. Охи, ҳамин Россия коркунӣ омадем ҳама, манам, ҳоҷиам, мисол, дигару дигар, ҳама коркунӣ омадагия, ки як ризқу рӯзӣ ёва, хонаша тинч кунад, халос. Любой одам иҷа, ягон кас касалшавӣ номада. Бо як касе мега, ки чӣ ба ихекарӣ, мега, ҳамиҷа да навзамбило, мега, худо медида боша. Иҷа да гумон мекунанд, ки аку на падаруш нест, ҳичка нест, акош нест, контроль намекунанд, дигар худоям аку навзамбило намедида боша. Барои ҳамин иҷа, гуфтю гапо, шаҳри мардум аст. Ҳоле гуфтанд ку, ана як узбек буд, ман да менависанд, мепартоянд видеоша, мегӯянд: ака, чӣ ба гап намезанӣ? Мегӯм: бародаро, гап задан, ман духтурум, ман агар пешум бурое, ман ҳамуҷаша мебурум, мепартом. Дига, гуфтю гапо, ҳаёти дора, дига гап зада наметавонад. Не ки ҳамун инсонам, ман боварӣ дорум, ки подписчикош тоҷико ҳастанд. Медонам. Боварӣ дорам, ки подписаться мекунанд бо дар таги ҳамун чизо. Яъне ҳамин любой одама лайк мондану подписаться мекунӣ, дастгириш мекунӣ. Бале, бале. Ранги ино пешро дига мардумо, тоҷик тоҷики худаш як кор мекунад, айдумуш ҳазор гапа гап мезананд, миллион гапа гап мезананд. Бо дар кӣ танқид мекунанд? Дар дигар миллат, миллати худшо не. Ҳамитариношам дидем. Бале. Ина гуфти ӯ гапо, симпозиум буд, баъд мара коллегаҳо савол метиҳанд охи, мегӯянд: «Статистики шумода барои чӣ сифлис бисёр ай, барои чӣ ВИЧ бисёр ай? Тоҷикистон давлати майдаай ку. Разве мусульмане гуляют?» Мегӯянд: «Разве шумоонда иҷозат аями алоқаи ҷинсии одамои бегонада?» Ман мегӯям, ки охи не, иҷозат несту ана ва ё мисол баъзе ҳамо одамо просто ба ном мусалмонанд, ба ном ина мега: «Ман мусалмонам», не ки дига любой кора кардан мегирад. Вай гуфти ӯ гапо, шарт нест, ки вай мусалмон бошад ё тоҷик бошад. Оташ мусалмонай, хиёл накунад, ки вай мусалмонай, ё оташ мусалмонай, хиёл накунад, ки вай любой кор карда мегарда, вай мусалмонай. Худованд дар Қуръон мега: «ولا تقربوا الزنا», ба зино наздик нашав. Ҳоле ку мебаранд, фирев мекунанд, бо ҳаст хабаро, ки ҷуроҳошонда таклиф мекунанд. Бечора ӯ гуфту гапо чун чӣ шуда мерава, ба о ҳаму занам ака дора, ота дора, бечора як хелша фиреб мекунанд, ҳатто мебиёранд, фиреб мекунанд, ки ту биё, ина мо аэропорт мегирем, та ҷои кор меовем. Гуфту ҳама аэропорт дар ҳақиқат мегирану ба усу шаволаш, гуфту гапо, ки мебаранд, истифодааш мебаранд, аҳволаш бад шуда мерава. Ман ҳама чиза дар экран бировара наметавонам. Мебия, хоҳар гирья мекунад, ки ман ҳамин аҳволда шудагим, ёрдам кунем. Ин бачаҳо мебинанд, намо шогирдум Афзалшоҳ мебинад, мега: «Ака, я духтар омада, гирья дорад». Мегӯ: «Фарёдуш кун, чо кардай?» Я бачаи ҳамин худмон бо фиреб карай. Ина хаку ҷои шумоонда, ба фикрам, бисёртар мераванд, муроҷиат мекунанд. Ҳаст ҳамихе чиз. Ҳамин обрӯи моя, мо манами берун ай марзем, ай ватанем, яъне мо оинаи миллати худмонем ку охи. Ман духтури зур бошам, яъне чӣ мегӯям, тоҷикай самый лучший доктора. Ё ки ина профессор Қодирова бине, байни мисол кафедрада заведующая, чӣ мегӯян, наби профессорай тоҷикай. Ҳамин хел духтуро дорем ку, не ки ҳамин хел духтурое бо ки танқид мекунад? Бо худмон. Бо худмон танқид мекунем, дигарро таъриф мекунанд. Бале, бо худмон. Барои ҳамин ҳамун чизоям, яъне миллати мо, мо хоҳем, ки да ҳамиҷа обрӯмон хуб боша, ҳар яктамон бояд ай худмон сар кунем. Дар иҷа возможностҳо бисёр ай, барои чӣ намехонем? Не, бисёри бачаҳоя мегӯм, ки то кая кори сиёҳ мекунед, то кая рӯтона сиёҳ мекунед? Охир баъди кор 2 соат, 2 соат хоне, чо мекуна? Ҳаст ҳами хели чизо. Ҳеҷ не, гуфтиу гапо, ки устогию мисол дигар корҳоя ёд гире, дизайнерия ёд гире, ҳозир ҳами беҳтарин кор, ҳамаш устоянд, мисол кор мекунанд. Барои чӣ як каси дига мебия, шуморо командовать мекунад? Иҷаи тариқи худат дизайнер бошӣ, худат, гуфтиу гапо, ремонтник бошӣ, худат ҳама чиза кунӣ, худат ҳама сума гирӣ. Не, ҳамо аҳвол рафтан мегирад. Агар ки мо мисол 15 сол пеша ба ёд биёрем, ина ман дар Россия 20 сол шуд гаштем, 15 сол пеша ба ёд биёрем, дар ҳамин территорияи Москва, инами Санкт Петербургда тамоми ҷода шаурмаю мисол ҳами хели ошхонаҳо мо камтар надоштем, гӯем ҳам мешавад. Яъне кӣ дошт? Мардуми мисол озарӣ дошт. Чӣ кор кард баъд? Ва ё бо бизнесҳои калонда гузаштанд. Барои чӣ мо натонем? Ҳозир кам кам ҳаст ку. Барои чӣ, барои чӣ, гуфтиу гапҳо, мо худмон худмона такмил наметиҳем? Барои чӣ якдигармона дастгирӣ намекунем? Ба монанди ҳамо як блогера гуфти ку, Зенимхан буд, ки буд, тоҷико, гуфтиу гапҳо, ки гарени гирифт, чӣ коршон кард? Бале. Дили ман, дили ман бо ба миллати худам месӯзад, дили тоҷик бо ба миллати худаш месӯзад. Ана бо гиҷо медаванд, бо мебиёнд, ки ака, ёрдам кун, ки ҳамтари аҳвол шуда. Тамоми ин ФМС да се чор намуд анализ мегирам: гепатит, гепатита ба фикр моз наме, ВИЧ, сифилис, туберкулёз, наркотик, чор намуд анализ. Баъд мегӯям, ки э, и дуруғай, э, и хелай, э, ӯ хелай. Баъд мебиям, пеш мо жалоб мекунанд: «Бародар, ту зино карда будӣ?» «Ҳо», мега, «карда будам». Хай, чӣ даъво мекунӣ? Куҷо даъво мекунӣ? Барои чӣ даъво мекунӣ? Кора кардай. Э, мега, ҳама ҷои ӯ тоза буд, тоза буд. Ин анализ да буромад ку, наметавонӣ ягон кор карда. Мегӯянд ку, ҷое рафтӣ, кори кун, ки азиз бошӣ. Азиз яъне тра ай худат вобаста эҳтиром карданат, а ягон каси дига не. Як каса маҷбур карда намешавад, ки мана биё, эҳтиром кун. Мешава ҳамин хеле? Намешава, бале. Мешава, фақат ба одоб, ахлоқ, маърифат. Ман оли дар чизм гуфтум, ки аз ҳама мардуме, ки мисол дар рӯи ҷаҳон таърихи кӯҳна, таърихе ки беҳад олим, яъне шоирою духтурое, ки мисол то асри биста мо доштем, ягон давлату миллат надошт. Забони дипломатияи ҷаҳон забони мо буд. Ина давлату империяҳои пештара, мисол империяи Усмонӣ, империяи Рум, инами касе тариха хондагӣ, агар ки дипломатияшон имрӯз забони англисӣ катияйку, весь ҷаҳон гиҷое раванд, бояд забони англисӣ кати дипломатия. Ҳамун забон забони форсӣ, дари тоҷикӣ буд, яъне дипломатия, гуфтушуниди байни давлатҳо. Ҳатто баъзе киноҳо дам имрӯз ҳаст. Ана чӣ гап шуд, ки яъне бисёре суол мекунанд, чӣ гап шуд, ки ҳамин аҳволда омада задем? Яъне барои чӣ? Барои ки ина яхе тоҷикоя дар ҳамин Россия мебинӣ, гудакуш забони тоҷикия намедонад, фаромӯш кардиям. Барои кай ки таъриху забонтаю миллатта дӯст доштӣ, баъд пеш мерӣ, вагарна пеш намерӣ. Бале. Инами ҷадвали имрӯз мегӯям ку, Менделеев, химия, инами ҷадвали Менделеев, Умари Хайём, Абуали ибни Сино, ана Абурайҳон Берунӣ, ана Ҷурҷонӣ, ҳамиҳо уже ташкил карда буданд, нависта буданд ҳамин ҷадвали Менделеева. Ин мардак гирифт, дузӣ, ҷобаҷо кард, ина номуш дар ҷаҳон, дар таърих монд. О наметонистанд карда, метонистанд, не ки чӣ коршон карданд? Азобшон доданд. Ҳамин хел гуфти, не ки ҷаҳон эътироф мекунад ку беҳад олимои зур ки буд тоҷик, то имрӯза ҳамин хелай. Бигам хеле ҳоҷибо, барои ҳавай мардум бояд, гуфти ӯ гапо, ки ҳаракат кунанд, ки худшон зур бошанд, азиз бошанд. Чӣ кати? Илм кати, маърифат кати. Дод задан кати зур намешавад. Дод задан кати фақат худта шарманда мекунӣ, халос. Ҳамунҷа мебинам, баъзе одамо дод зада мегарданд. Ана гуфти ӯ гапо, ки чун чӣ кор кард, то соати 12-и шава дар берун кулула зада мешинам, ба яке мебинӣ, ки омадан, бор кардан, рафтан. Ман аба мегӯям, ки ёрдам кунед. Барои чӣ ёрдам кунам? Рӯз кор ку, шав хона дуро хоб ку. Бале. Инам хеле корое. Алло баракат. Ман, ҳоҷиҷон, ҳамин як момент, ҳоҷиҷон, ман инаки ягона блогериам, ки қатъи ҳамин ширкати Оғузмед, яъне ҳам духтуро, тӯли як сол шид, официально мана кор гирифтиам, ба ҳамаи шаҳрҳошон мерам, дар даруни больницаҳошу, дар оператсионҳошон медорам, дар кабинетҳои директоро, врачошу бепроблем мерам, ягона ҳастам. Хай, баъзе блогеро меян, рекламашон сумша мегиран, мераванд. Ҳамин мана айпас меоян, сиёҳ мекунад дар пеши ҳамиё. Ё ман медонам киём, дар пеши ҳамиё сиёҳ мекунанд. Ман як мӯи сари ду этапа, ду этап мӯи сар аст, ду этап 140 000 мешавад. Аз нӯи ман гап занам, барои мақсад, чтобы клиента ҷалб кардан, 20 ҳазори, 30 ҳазори скидкашон мекунанд. Ман ҳамёе ки 120 ҳазория, баъзеша метавонам, ки даже да 80 000, да 90 000-ам бикунам, яъне ки роҳҳош ҳастанд. Аммо, ҳоҷиҷон, метарсам, ки бигум, роҳҳошро нишон бидӣ, бо ҳам тоҷики худам пасзанӣ наша. Баъзеш меоя, бо мефурӯшанд, дар ки бобоҷон, мардум ҳамтарин нишон додааст, ба ин роҳ шумо арзон карда метунед. Ба ҳам хотир ҳаракат менам, мегум, хуб менам, ганда менам, тоҷики худонам хиди бикашад, автом мепартояд, сарҷамъ бошем, якҷоя бошем. Ҳамин қадар мегӯ. Ина дина хай ҷаволи публиш нагемаш, як хоҳарак бурдиян, киштиянаш, дардиш гирундиян як рӯз. Ман ҳозир эфирам аслан ба сари ҳамон хотир буд, яъне ки ҳамон одамое, ки кор таъмин мекунанд, яъне дома хозяйка, дома уборницам хеле мегиранд ку, кампир нигаҳ кунак. Ман хоҳарҳоро илтимос, ҳоло як видео бояд кунем, хоҳарҳоро илтимос мекунам: аввал ҳамун зане, ки ту мебариш, ба ҳамун кампира таъминш мени, аввал бифаҳм, ҳамун кампир неверя дора, бача дора, денан ҳушёран. Ӯ духтари хоҳари бечора немешава, ӯ бача будроя зинош кана, ӯ бача будроя бикушаш, дардаш бигирона, кӣ мефаҳма, кӣ ҷавоби вай метиҳад? Ту 35 000, 45 000 ӯ кора мефурӯши, сума да киса дадӣ, вай суми ҳалол ша, вай меёбад ҷавобгарӣ. Аммо ҷавобгарӣ вай, ту бояд ӯ кампира бидуни, аввал историяша, пагар рӯз ягон расона медоранд да ӯ шав. Яъне ки ҳамчунин шахсҳо ҳастанд, баъзеҳо ҳуҷҷатҳоро алишка, баъзе ина мирда мешавад. Амо ҳоҷӣ, гап бисёр, бахшиш, бачаҳо, мирда мешавад, мирда ягон зани тоҷик, бачаи тоҷик, соҳибош: «Э бобоҷон» ё ки «Э фалонӣ, э фалонӣ, ҳамая чӣ хеле рӯй намекунед шумо тез, чӣ хеле шумо як мирда рӯй карда метунед?» Охи вай Қатл шидагия, вай мирдагия, вай уголовнику розыско мекованд, таҳқиқ менанд, аниқ мекунанд, ба кадом сабаб мирдай. Ҷинояткор боша, агар кадом кишта боша, вая меёванд. И худаш ҷинояткор боша, и ҳар як пунктҳо дора. Баъзеш нум фамилияша алиш карда, вақте мекушанд, ДНКша мегиранд, тамоман дигар фамилия мебирояд. Ана ки я бикобиё, ин моментоша сабр кунӣ. Мирдадор ха ҳисоби сӯхтанаш беқарорӣ мекунад. Ин моментое аст, ки ман мефаҳмам. Ба худо, ман ина шаҳри Санкт Петербург, Казан, Ростов на Дону, ина Москва, ҳамаи ҷоҳошо меом, мегум: «Э, бачаҳо, ман сера пурам, ҳоҷи, худат медонӣ, ман ҷои кор дорам, ман аз барои дил, ман шаҳрванди Россиям, но тоҷикам, сад ки ба иҷа бикунам, фагар рӯз ҳамон ватан мерам, барои тоҷикам менам, тура намуна, туи қадаодам мекунӣ, Аллоҳ ҳидоятон». Бале, ҳаст ҳамихе. Ман ҳамиҷа менависа: «Русия, Русия ҳарду шайтонай». Мана бинда, ана Худованд дар Қуръон мега: «Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ва лақад заяна самаа дунё бимасабиҳа ва ҷаалнаҳа руҷуман лишаятини ва атадна лаҳум азаба саир». Ҳоли мега ҳамин одам: «Ман, алҳамдулиллоҳ, илми исломиам медонам, илми тибам медонам ва дуо мекунам, ки ҳар як ана духтури мо ҳамихе боша, ҳар як духтури мо». Ҳамин бачае, ки ҳамин гапа гуфт, мисол мега шайтон, худаш бовар ку, ҳамун кунша соз шушта наметона, кунша соз тоза карда наметона. Дар хонадоншон, бовар ку, падару модарша ҳурмат намекунад. Ҳоло он ки ман ҳама вақт дар ҳаққи падарум дуо мекунам, ки Худованд падари мана чӣ орзуе дора, ба орзуҳош расон. Барои чӣ? Барое ки мана азоб кашид, хонон, духтур кард. Я одами камбағал кӯшиш кард, мана хонон, духтур кард, акама хононд, додарма хононд. Яъне падарум дар ҳаққи мо хизмат кард, то ин ки мо дар ҳаққи фарзандомон хизмат кунем. Ман барои чӣ имрӯз мегӯм, ки бародарои азиз, худтон ҳеҷ гур нашиде. Оли ҳамин одаме, ки шайтон мега, худаш яъне ягон валадузино мумкин бошад, мумкин. Яъне инсоне, ки як инсона намешиносад, намедонад, ҳеҷ вақт шайтон намегӯяд. То ҳол он ки намедонӣ, ки шайтон чи аст, ки аст, чӣ хел шайтон ронда шуд, Худованд чӣ хел, барои чӣ шайтона ронд. Имрӯз ҳар як инсона, яъне ман ҳамин мардак, мисол, шайтон мега, худаш намедонад шайтон, худи шайтон аст, намедонад. Яъне шайтон дар вуҷудаш ҷо шудааст, намедонад. Занша як кас зино карда гаштааст, намедонад. Яъне инсон, меган, дари каса назан, дар ҳаққи як кас туҳмат накун, ки яъне Худованд тура чӣ кор мекунад дар ҳамин дунё, яъне ҷазота метиҳад. Барои чӣ ман, барои чӣ мисол овардум, ки мардуми мо ҳамаш не, ҳаст одаме, ки бахил аст. Ман намегӯм, ки ман супер пуперум, манзурум. Ман барои худам ба саводи кӯчаки худам барои мардумам хизмат мекунам. Ба саводи кӯчаки худам ман наидем дар рӯи инами байни тоҷикои худ мондагӣ ягон духтури тоҷик биромада бошад, соатҳош кати мардумуш кати гап зана. Ман мебурам, прямой эфир мекунам, телефон мемонам, мардум мегӯм, хоҳ Африка боша, занг зана, гап зана, ман саволша ҷавоб медем. Ана чӣ кор куна, худша эҳтиёт куна, бемор нашава. Имрӯз инами дар эфири худ, дар эфири дигар касан бинед, қиморбозо мебуроянд, қиморбозӣ мекунанд. Дар ҳамуҷа ҳамин хел одами шайтонсифат шиштагӣ аст, пул мепартояд: «Бале, молодец, шери нар, қавристон», ё ки як думбаҷунбон мебурояд. Дар ҳамуҷа ҳамин шайтонгувако. Барои чӣ? Барое ки одами оқил, одами доно, одами басавод ҳеҷ гоҳ ҳақорат намекунад, ҳеҷ гоҳ. Ман дар ягон эфирум қасам нахӯрдам. Ман ягон касе, ки пешум мебия, қасам намехӯрам. Мегӯм, ҳар ки бовар мекуна, ина мехе, ман одам бовар ку, намекунӣ, ина дарай биро, бирра, гум шав. Ягон каса ҳеҷ гоҳ ягон корда ман маҷбур намекунам. Мегӯм: «Бародари азиз, ту шикоят дорӣ, биро анализта спор, анализ ҳар чӣ ки гӯва, ҳамун кора мекунам, ягон кори дига намекунам». Гуфти ӯ гапо, ман мегӯм, ку имрӯз мебуроӣ, мегӣ, ки мардум фалон кора накуне, ё мардум инами як мурда роӣ кардан, як мурда ҳамун шайтонгувака бар дар пеш мурдамон, бовар ку, дар ҳезоруш мериҳа, ягон кор да ёрдам карда наметавона, манаҳа баста наметавона. Ман дидум ҳамихе одаме, ки гуфти ӯ гапо, ки қатимон буд, танқид кард, тараф он дод зад, сари мурда рафтем, манаҳ баста наметавона, метарса, наздик намеша мурдада. Мегӯм: «Диди, бародар, чӣ хелай? Диди, чӣ хел вазминай?» Инамо одамоя фикр кун, ки чӣ хел вазминай як каса ба як ҷое роҳӣ кардан. Кори як каса сум метии, корта буд намекунанд, сум метии, розӣ. Дар мусибати сум метӣ, корта буд намекунанд. Барои чӣ дар ҳаққи як кас мегӣ шайтонай? Барои чӣ мегӣ мошенникай? Барои чӣ? Ҳо, имрӯз гуфтиу гапҳо, ягон кас бепул кори ягон каса буд намекунад. Ҳоли мана мегӯянд ку: «Э, ту иқа пул гирифтӣ, чӣ?» О, бале, ҳар як кор музди худша дорад, ҳар як кор музди худша дорад. Ягон инсон хони ягон инсона гуфт штукатурша бепул намекунад, электрикша бепул намекунад, ҳатто ҳамун туалете ки овша мо меҷуқем, бепул нест. Ови ки мекушем, дастмона мешӯем, учётчик кор мекунад. Барои чӣ рӯшона сиёҳ мекунанд, медуранд дар ҳамин ҷоҳо? Гуфтиу ҳамин як одами хизмат куна, мисол, ҳоҷӣ боша ё як каси дига боша, як каси дига боша, баъд дилиш хунук мешавад, мега: «Биё». Ҳамин мардум, гуфтиу гапо, бо ҳақорат мекунанд, бо дашном мекунанд, бо ягон кор дар ҳаққум мекунанд, биё ҳамин тинҷ гардум. Ин ҳамин ина ба монанди мисол ҳамун посредникое ки кор меёванд, бисёранд. Мана, мо ана нигоҳ мекунад, гуфте ку ва ё просто суми худшона мегиранд, таги вая намекованд, намепурсанд, ҳоли он ки рафта дидагӣ нестанд. Як хоҳари тоҷик мера дар ҳамунҷа, мисол, баъд ӯра нимишав як алкаш мебия, масту аласт, чун чӣ кориш мекунад, ӯ айдасти ӯ кампир ҳичи намебия, хабардор нестанд, яъне намепурсанд, такша намекунанд, ки ҳамин одама ҳо бигзор нигоҳу бин мекунад, чӣ чӣ условия кати, какой договор, чӣ хели договор, кадом намуди договор, круглосуточно места ҳаминҷа ё ки саҳар то бега мешина, мерава, чӣ кор, яъне чӣ касал, и хона кӣ медуроя, мебуроя ғайри очаш, дар кӣ дара бояд кушояд, дар кӣ бояд накушояд? Шумо представить кунед. Баъд, мисол, мегӯянд ку инсон бояд ай хар фарқ кунад, ай хар. Не ки инсони бемаърифат хар аст, не ки хар ау инсони бемаърифата хубтар аст. Барои чӣ? Барое ки хара манфиатш мераса, инсони бемаърифата манфиатш намераса ба касе. Ман гуфти ӯ гапо ки намефаҳмонда, мана бисёр мешава эфирода. Баъд як як бо номи худаш кати нест, ҳамо одаме ки ҷанҷол мекунад ё ки менависа: «Ту шайтони, мошенники, ҳаромкӯри», хелу хел. Номи худат кати буром, ман номи худам кати мебуром, ине мардак номи худаш кати мебурояд, як кас номи худаш кати мебурояд. Ман мегум: чӣ шикояте доре? Гуфти ӯ гапо, мо телефонмон ҳаст ку, занг зан вақти эфирда ку, қати мо суҳбат ку. Ӯ ранги ӯ як бача ки моро ҳақорат мекунад, мега як чизай. Баъд вақте ки, гуфти ӯ гапо, барам мекунад ҳамуҷоаш, баъд мебиёранд, худаш қоил мешавад ки: «Акаҷон, мебахшӣ, ана мо ҳамин хел дар ҳаққи ту ҳамин хел гап гуфтем». Охи, мегум, ман ягон бор нагуфтем ку ранги як хело ки хайр, ав кайф ку, баъд худум ҳастам. Не, мегум, касал нашав. Ин мардакам мега ки ҷиноят накунӣ. Ҳамин як давлат рафте, фарқ надорад, Россия боша, Америка боша, гуфти ӯ гапо, Турсия боша ё Ҳиндустон боша, ки ҷоеам ки набоша, мо бо чӣ нишон метиҳем худмона? Бо маърифатмон, бо илммон. Одами илмдор чароғай, дар ягон ҷо хор намешавад, дар любой ҷо. Барои ҳавай эҳтиром кардан кати, яъне чӣ мо пеш мерем? Барои чӣ дигар миллат метонистай, мо наметонистем? Барои чӣ? Савол: чӣ ба ҳар сол як чиз айда ана задан, гуфтиу гап, байни тоҷикои худшон фақат разбор, зур фақат тоҷики худшонда мерасад. Дигар миллата чӣ кор мекунанд? Акаҷон, акаҷон, брат, брат ҷан, брат ҷан, гуфтиу гапо, ки инами хеле тоҷики худша не бо мебия, гуфтиу гапо, ки боз ора мекунад: «Э, ака, ҳами хешида як». Аллоҳ ҳидоят мекунад. О, як чилика шикастанаш осон ай, не ки мушт ки кардем, мора намешикана ҳичка. Мехонум, гуфтиу гапо, ки ана кайф мекунум, яке чизо дада мегум. Охи, ман мегум ку ман аҷра фақат аз Аллоҳ талаб мекунам, аз бандаш ман ҳичи намехоҳам. Нек карда бошум, нек мебинум, бад карда бошум, бад мебинум. Чӣ хеле ки гуфтум ки даже ҳамин миллатҳои ҳамин чиз мегӯянд ку ин дунё бумерангай, ҳар чӣ кардӣ, бо худ кардӣ, хо бад кардӣ, хо нек кардӣ, тов мехӯра, мебия. Чӣ хеле ки гуфтанд ки зино қарзай, зино қарзай. Духтари як каса карӣ, духтарта мекунанд, зани як каса карӣ, занта мекунанд, модари як каса карӣ, ҳатман мекунанд. Ва ин кона фоҳишатун. Яъне ту интизор бош, ваъдаи Худованда мега, ки ту интизор бош, дар сару борони бало мерезад. Тоба накунӣ, хай, тоба кунӣ, Худованд худаш ба ҳама чи қодирай, Ғафурай, Раҳимай, Қаҳорай, ҳамаш дар дасти худшай. Тоба кунӣ, шини гиря кунӣ, Худованд мебахшад. Не ки гуфти ӯ гапо, ки э хай, туғурия бо байни ҷуроҳот дар нақл кунӣ, гардӣ. О, Худованд гуфт, дар ҳамун тафсир мега, ки ана зарраҳое ҳаст, ки бо чашми оддӣ дида намешавад. Чира дар назар доранд 1400 сол пеш? Имрӯз медицина мега, ки ан заррачаҳо хламидия ё ВИЧа ё сифлиса ё микоплазма ё уреаплазма мо ба чашми оддӣ дида метонем? Наметонем ба чашми оддӣ дида, то лаборатория набинаш, электронный микроскоп, ПЦР тест, як дунё гуфтиу гапо, ки ташхисҳо. Шумо қоил шаве, ки гуфтиу гапо, ки яъне гуноҳ кардӣ, ҷавобша мегӯй. Худованд бедарак нагуфтааст. Хуб, алло баракати, докторҷон. Як савол метим, баъд покидать мекунем. Яъне ки аз барои Худо гап зан. Хуб, ҳоҷиҷон, ки си медицина аст, ман мақсад ҳамин чизе аст. Аз барои Худо гап зан, ки ҳам бачаҳои тоҷикон агар гаварас ки нав дуромадӣ, алҳамдулилла, худо давно мешиносам. Ин ҳамҷа мо дар ҷарроҳӣ, мисоли гап, ҳоҷӣ, бачараи набинанаш, ин ҳамин ҷарроҳихонае, ки доктор, мақсад мӯи сар, ҳамин мӯи сарчаспонӣ аз дидгоҳи исломша фаҳмидем. Ҳоҷи Мирзоро гуфт, ҳамаша ки мақсад аз худа ҳамаша аз дидгоҳи медицина ягон зарар дора, надора? Ахи, як чиз меганда, меган, красота требует жертв, допустим, да, меган ку, яъне хушрӯ будан, яъне чизе, ки яъне расход талаб мекунад, ин маҷбурӣ нест. Мана имрӯз бинӣ рост мекунанд, дигар коро мекунанд. Допустим, ҳамин мӯи сара часпонданша агар таърихша гирем, 15 сол шудааст. Ман кофтум, 15 сол шудааст, 10 соли охир авҷ гирифтааст. Хай, ҳар як мард мехоҳад, ки ина мисоли ман, мисоли мисол, ана любой одам мӯи сар дошта бошад. Фақат мегӯяд, дар ҳусни худододӣ агар тағйирот ворид накунӣ. Инам гуфти ӯ гап нашод, зараруш мегум, ку ман чанд ҷоя кофтум, ана имкон дора контактно-аллергический дерматит тия, имкон дорад себорейный дерматит тия. Яъне аз ин ҳеҷ кас страховка нест. Мисли любой операцияе, ки яъне осложнение дорад, любой операция осложнение дорад, аппендицитам осложнение дорад, як гуфтию гапо, воспалительный процесс равад, ана чулбуриам осложнение дорад. Ҳамин як ҷота мебури, ҳаваям ҳамин мӯи сар часпонданам, яъне метавонад ориза тиҳад, метавонад натиҳад. Ҳар одама организмаш ҳар хел қабул мекунад. Барои ҳамин ина мо бояд рӯйрост гап занем. Ин ҳамин гуфти буд, ин савола чанд бародароям дода будам, ки бародар, ҳамин хел. Ман гуфтам, ҳамин хел любой операция метавонад ориза тиҳад, метавонад натиҳад. Яъне ин вобаста аст аз ҳамун тозагии инструмент. Ира любой мисол, ана закони асептика, антисептика касал бояд риоя кунад баъди ҷарроҳӣ ё пеш аз ҷарроҳӣ, анализоша супорад, ягон касал надошта бошад. Не ки агар мисол касал касали сифилис бошад ё кирму паразит дошта бошад, пересадка ҳам кунад, мӯи сараш мерезад. Пеш аввал бояд чӣ кор кунад? Бояд ташхис кунад. Ин ҳами қагапай, халос. Бале, пеш ҷарроҳӣ ҷа анализо доранд, анализоро мегиранд, ҳамаша, ҳамаша, мақсад дар ҳамиҷа мекунанд, ҷобаҷо мекунанд, ответа мегиранд, баъд чӣ кор мекунанд? Баъд ҷарроҳӣ мекунанд. Доктор, ҳамиҷа адреса бисёр пурса истодан, қадар гап зади, аҳамият надодӣ. Адреста бигӯ, ки бачаҳо бисёр мехоҳанд пеши аз наздик бираванд, бисёр бемориҳо доштанд. Канали ман доктор Илёс Солиев дуроян, адресҳо навистагия, дар Ютуб каналум навистагия, ку доктор Илёс Солиев. Бачаҳо, ҳами чира, метрои Люблино ки омаде, ҳами улица чӣ буд, ҳоҷаи шумо? Дар метрои Люблино. Смелянский 3, корпуси 1. Смелянский 3, корпуси 1, бародар, дар гиҷо, дар тай як дом аст, дар тай дом аст. Пеши ошхона, ошхонаи ҳалал. Не ки мардум касал нашаванд, бо нагӯянд, ки эфири мардак биромад, худша реклама кард. Не, ягон реклама нест. Ман намехоҳам, ки миллати ман касал шавад. Ман намехоҳам ҳамин чиза. Солим бошанд, не ки хизмат мекунем. Алло баракате, докторҷон, беҳтарин суханҳо гуфтӣ. Алҳамдулиллоҳ, моро мақсад аз ин, иншаалло, бачаҳо, агар хоҳарое бидуне, ки Истифода мебаранд ё ки кор мекунанд дар ҳамин соҳаи посредник ие, ки ба хоҳарора кор таъмин менанд. Албатта, кори ба ё ҳалол аст, аммо тагу тучаи он бемора биёбанд, ки аст ӯ, кампир, мусафед ё ки ҳамун ҷое ки хоҳарро рӯй менанд, пагарӯз хоҳарора накушанд ё ки зино накунанд. Баъд дига ӯ хоҳар гуфта биём, дар пеши дугуноам қоил шам, шавҳарам талоқ мена ё беобрӯ мешам. Бисёр чизо хабар намекунанд. Ба ҳамон хотир ин чизо шидагиян, эҳтиёт боше. Илтимос, бирасонед ба ҳамон хоҳарорам. Бо мавли видео мекунем, мепартом. Ба қадри имкон хизмат ма мекунем, иншааллоҳ. Хизмати мо ҳамчунин аст, докторҷон. Аллоҳ баракатон тия. Ҳаматона мардум, худтона эҳтиёт кунед, дар амони Аллоҳ бошед. Ҳеҷ гоҳ сартон дарда набинед, не ки якдигаритона эҳтиром кунед, дастгирӣ кунед. Худованд нигаҳбонтон. Раҳмат. Ӯ бачааке ки пешм омадод ку, гуфтиш, Тоҷикистон бира, параи гӯш ама сифлис шидод, чӣ шидод. Бечора ӯ занг зад, ай дарани больница чишм пишм кафида, ҳама хок шуда, ҳамаш азиз уже. Ами як пара полный бетараф шуда. Не, вай ака маълум буд. Худо нигаҳбон.